салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба дарси шашуми забони англисии мо. Забони англисӣ аз сифр аз рӯи китоби Basic English Grammar by Betty Azar. дарси шашум be plus adjective, яъне феъли to be ҷамъи сифатҳо. дар ин дарс мо тарзи истифодаи сифатҳоро мегузарем. дар поён якто мисол овардаем. A ball is round, яъне тӯб гирд аст. калимаи round сифат мебошад ва дар ин дарс тарзи истифодаи ин гуна калимаҳоро, яъне тарзи истифодаи сифатҳоро ба шумо меомӯзонем. шкале ки қаблан гуфтем, дарси имрӯзаи мо be plus adjective, яъне феъли to be ҷамъи сифатҳо ва ин формулаи имрӯзаи мо мебошад ва аз рӯи ин формула мо имрӯз ҷумла месозем. ва subject чист? калимаҳои noun ва pronoun, яъне исм ва ҷонишинро дар якҷоягӣ subject мегӯем ва инро дар забони тоҷикӣ мубтадо мегӯем. ва формулаи имрӯзаи мо чунин мебошад: subject plus be plus adjective, яъне мубтадо ҷамъи феъли to be ҷамъи сифатҳо. мегузарем ба мисолҳо. мисолҳои аввал noun plus be plus adjective, яъне исм ҷамъи феъли to be ҷамъи сифат. мисоли a ball is round, яъне тӯб гирд аст. яъне сифатҳо чуноне ки мебинед баъд аз феъли to be меоянд. мисоли дуюм b balls are round, яъне тӯбҳо гирд ҳастанд. ва як нуктаи муҳимро зикр кардан мехоҳам. сифатҳо шакли ҷамъ намегиранд, чуноне ки мебинед чи дар шакли танҳо, чи дар шакли ҷамъ, ҳарду калимаи round, яъне гирдро гирифтанд. тӯб гирд аст, тӯбҳо гирд ҳастанд. мисоли c Mary is intelligent, яъне Mary болаёқат аст. мисоли дуюм Mary and Tom are intelligent, Mary ва Tom intelligent, яъне болаёқат ҳастанд. мегузарем ба қисми дуюм pronoun plus be plus adjective, яъне ҷонишин ҷамъи феъли to be ҷамъи сифатҳо. I am hungry, ман гурусна ҳастам. ва мисли мисолҳои қаблӣ баъд аз феъли to be сифатҳо меоянд. ман гурусна ҳастам. дуюм she is young, яъне ӯ духтар ҷавон аст. They are happy, онҳо хурсанд ҳастанд. ва ин ҳам мисли мисолҳои қаблӣ дар шакли ҷамъ ҳам дар шакли танҳо сифатҳо шакли ҷамъ намегиранд. онҳо хурсанд ҳастанд. калимаҳои round, intelligent, hungry, young, happy, ба инҳо дар забони англисӣ adjectives, яъне сифатҳо мегӯем. Exercise 17. машқи 17. Find the adjective in the first sentence. дар ҷумлаи аввал сифатро ёбед. инҳое ки дар инҷо навишта шудаанд ҷумлаҳои аввали мо мебошанд ва мо бояд аввал сифатҳоро дар ҷумлаи якум ёбем. Then complete the second sentence with be plus an adjective that has an opposite meaning. баъд ҷумлаҳои дуюмро бо формулаи be ҷамъи сифат пурра намоед. ва сифате ки дар ҷумлаи дуюм мемонем маънои муқобили сифати якумро дорад. масалан дар ҷумлаи якум sad, яъне ғамгин, дар ҷумлаи дуюм мо бояд муқобили он, яъне happy, яъне хурсандро гузорем. Use the adjective in the list. сифатҳое ки дар инҷо дар даруни лист гузошта шудаанд онҳоро истифода мебарем. Use each adjective only once. ҳар сифатро як бор истифода баред. мегузарем ба машқҳо. дар машқи якум I am, яъне am not sad, am happy. ман ғамгин нестам, ман хурсанд ҳастам. ҷумлаи дуюм Mr. Thomas isn't rich. ҷаноби Том сарватманд нест. ва муқобили он мешавад he is poor. ӯ камбағал аст. мисоли сеюм My hair isn't long. мӯйҳои ман дароз нест. ҷумлаи дуюм мешавад It's short. кӯтоҳ аст. мисоли чорум My clothes aren't dirty. либосҳои ман ифлос нестанд. They're clean. онҳо тоза ҳастанд. мисоли панҷум Flowers aren't ugly. гулҳо безеб нестанд.
they're beautiful онҳо зебо ҳастанд. мисоли шашум cars aren't cheap мошинҳо арзон нестанд. давомаш they're expensive онҳо қимат ҳастанд. мисоли ҳафтум airplanes aren't slow самолётҳо яъне ҳавопаймоҳо оҳиста нестанд. they're fast онҳо зуд ҳастанд яъне тез ҳастанд. grammar isn't difficult грамматика мушкил нест. it's easy осон аст. my sister isn't short хоҳари ман қадаш кӯтоҳ нест яъне қад кӯтоҳ нест. she's tall ӯ қадбаланд аст. my grandparents aren't young бобо ва бибии ман ҷавон нестанд. they're old онҳо пир ҳастанд. the classroom isn't quiet синфхона ором нест. it's noisy серғавғо аст. мегузарем ба машқи дигар. exercise 18 машқи 18 write the sentences using is or are and an adjective from the list. ҷумлаҳоро нависед ва феъли to be is ва are истифода мебарем. баъд аз феъли to be is ва are сифат истифода мебарем. сифатҳое ки дар ин ҷо навишта шудаанд. use each adjective only once ҳар сифатро як бор истифода баред. мисоли якумро худи китоб иҷро кардааст. fire is hot яъне оташ гарм аст. ice and snow аз сабабе ки ду ашё омадааст феъли to be are мегирад мешавад ice and snow are cold барф ях ва барф хунук ҳастанд. мисоли сеюм a box is square қуттӣ чоркунҷа аст яъне квадрат аст. мисоли чорум balls and oranges are round тӯбҳо ва афлесунҳо гирд ҳастанд. мисоли панҷум sugar is sweet шакар ширин аст. мисоли шашум an elephant is big калимаи big ва large ҳарду маънои калонро доранд. an elephant is big фил калон аст. but a mouse is small калимаи small ва little низ маънои хурд ва ё майдаро доранд. аммо муш бошад майда аст. elephant ва mouse. мисоли ҳафтум a rainforest is wet бешазор тар аст. but a desert is dry аммо биёбон бошад хушк аст. мисоли ҳаштум a joke is funny шӯхӣ хандаовар аст. мисоли нуҳум good health is important саломатии хуб муҳим аст. мисоли даҳум guns aren't safe силоҳҳо бехатар нестанд. they are dangerous онҳо хатарнок ҳастанд. мисоли 11 a coin аз сабабе ки як тангаро дар назар дорад мешавад is small round and flat танга хурд гирд ва ҳамвор аст. мисоли 12 a lemon is sour яъне лимон турш аст. мегузарем ба машқи дигар. exercise 20 машқи 20 complete the sentences ҷумлаҳоро пурра кунед. use is isn't are or aren't феъли to be is ва ё isn't ва ё are ва ё aren't истифода баред. мисоли якум ва дуюмро худи китоб иҷро кардааст. a ball тӯб аз сабабе ки тӯб square чоркунҷа нест феъли to be isn't мегирад яъне a ball isn't square яъне тӯб чоркунҷа нест. balls round тӯбҳо аз сабабе ки чоркунҷаанд ва balls дар шакли ҷамъ омадааст феъли to be are мегирад яъне balls are round тӯбҳо гирд ҳастанд. мисоли сеюм lemons are yellow лимӯҳо зард ҳастанд. ripe bananas are yellow too бананҳои пухта ҳам зард ҳастанд. мисоли панҷум a lemon isn't sweet it's sour лимӯ ширин нест вай турш аст. мисоли шашум my pen isn't heavy it's light ручкаи ман вазнин нест вай
سبک است. مثال هفتم This room isn't dark, it's light. این حجره تاریک نیست. وای روشن است. مثال هشتم My classmates are friendly. Friendly با نفری که مناسبت خوب دارد و دوستانه رفتار میکند با آنها friendly میگویم. My classmates are friendly. همسنفان من دوستانه رفتار میکنند یعنی دوستانه هستند یعنی شخصیت های خوب هستند. A turtle is slow. سنگپوشت آهسته است. Turtle سنگپوشت. Airplanes aren't slow, they are fast. هواپیماها آهسته نیستند، آنها تیز هستند. The floor in the classroom is clean, it isn't dirty. فرش صنفخانه تازه است و iflos نیست. مثال 12 The weather is cold today. باد و هوا امروز خنک است. The sun isn't bright today. آفتاب نورانی نیست امروز. آفتاب امروز نورانی نیست. My shoes are comfortable. پایافزارهای من راحت هستند. Exercise 21 مشق 21 این مشق رو خودتون مستقلانه اجرا میکنید و در اینجا دو تا مثال آورده شده است. ما مثال رو به شما میفهمونیم و چگونه اجرا کردن مشق رو به شما میفهمونیم. مثلا example The girl happy said. دختر خرسند غمگین. چنانه که در رسم میبینید دختر غمگین است و جمله های ما چنین میشوند. The girl isn't happy. دختر خرسند نیست. She's sad. وای غمگین است. Example The flower beautiful ugly. گل خوشرو بزیب. چنانه که میبینید گل زیبا است و جمله ما چنین میشود. The flower is beautiful. یعنی گل زیبا است. It isn't ugly. وای بزیب نیست. رسم ها رو دیده با هر کدامش دو تای جمله میسازید. مثلا مثال یکم The table clean dirty. میز تازه iflos. چنانه که میبینید میز iflos است و جمله های ما چنین میشود. The table isn't clean. یعنی میز تازه نیست. It's dirty. وای iflos است. مثال های دیگر رو نیز چنین اجرا میکنید و این مشق رو اجرا میکنید. Exercise 22 مشق 22 این مشق رو نیز ما برای شما وظیفه میدهیم و با 20 صفتی که در اینجا میبینید 20 تا جمله میسازید و ترجمه هر کدام کلمه رو من به شما میگویم. Hungry گرسنه. Thirsty تشنه. Sleepy خواب‌آلود. Tired خسته. Old کهنه یا پیر. Young جوان. Happy خرسند. Homesick پزمان. Married اویله‌دار. Single مجرد. Angry غضبی. Nervous عصبی. Quiet آرام. Lazy تنبل. Hardworking زحمتکش. Famous مشهور. Sick بیمار. Healthy سالم. Friendly مهربان. Shy ایزوکش. Exercise 23 مشق 23 این مشق رو نیز ما به شما وظیفه میدهیم و در این مشق شما باید چیکار کنید؟ با صفت‌های زیرین متن نویسید و شهری رو که زندگی میکنید تصویر کنید. صفت‌هایی که در اینجا آورده شدند بعضی آنها رو و یا اگر توانید همه آنها رو استفاده برده یک متن آماده میکنید. متن درباره شهری که در آن زندگی میکنید. مثلا سامپل یک تا نمونه ما نوشتیم. شما میتوانید این رو ادامه دهید یا دیگر شهر رو تصویر کنید. مثلا I live in دوشنبه. من در دوشنبه زندگی میکنم. دوشنبه is big. دوشنبه کلان است. It isn't dirty. Why iflos نیست. It's clean. Why تازه است. دوشنبه is beautiful. دوشنبه زیبا است. شما میتوانید یا این متن رو دوام دهید یا دیگر فعل ها رو استفاده برید و یا دیگر شهر رو تصویر کنید. خلاصه یک تا متن می نویسید صفت های زیرین رو استفاده می برید. Exercise 19 مشق 19
машқи 19 ихтиёрӣ аст. Агар хоҳед иҷро кунед, агар нахоҳед не. Дар ин ҷо расмҳои одамҳо ҳаст ва чеҳраи онҳо маълум нест. Агар шумо хоҳед ба яке аз онҳо ё happy ё angry ё sad ё nervous, яъне ё чеҳраи хурсанд ё чеҳраи ғазабӣ ё чеҳраи ғамгин ва ё чеҳраи асабӣ тасвир мекунед. Ин машқ ихтиёрӣ аст. Машқи 24 бошад. Ин машқро даҳонакӣ иҷро мекунед. Масалан, name something that is round. Як чизеро номбар кунед ки гирд бошад ва шумо мегӯед ки бол, масалан туб гирд аст. An orange, афлесун гирд аст. The world, дунё гирд аст. Масалан, name something that is hot. чизеро номбар кунед ки гарм аст ва шумо чандто мисол меоред барои сифатҳоро хубтар аз ёд кардан. ва ё cheap, арзон. Name something that is cheap. чизеро номбар кунед ки арзон аст ва шумо он чизое ки арзон аст метавонед номбар кунед барои хубтар аз ёд кардани сифатҳо. сифатҳо, new words, калимаҳои нав. дар ин ҷо калимаҳое ки дар ин дарс истифода бурдем, онҳоро рӯйхаташонро омода кардаем ва ман онҳоро як бор мехонам. Subject, мубтадо ё исм. Adjective, сифат. Small, little, майда. Big, large, калон. Long, дароз. Short, кӯтоҳ. Beautiful, зебо. Ugly, безеб. Expensive, қиммат. Cheap, арзон. Tall, баланд, яъне қадро дар назар дорад. Clean, тоза. Dirty, чиркин. Easy, осон. Difficult, мушкил. Rich, сарватманд. Poor, камбағал. Happy, хурсанд. Sad, ғамгин. Slow, оҳиста. Fast, тез. Sleepy, хоболуд. Tired, хаста. Young, ҷавон. Old, пир ва ё кӯҳна. New, нав. Quiet, ором. Noisy, серғавғо. Cold, хунук. Hot, гарм. Round, гирд. Square, квадрат. Sweet, ширин. Sour, турш. Wet, тар. Dry, хушк. Funny, хандаовар. Important, муҳим. Safe, бехатар. Dangerous, хатарнок. Heavy, вазнин. Light, сабук ва ё рӯшан. Dark, торик. Hungry, гурусна. Thirsty, ташна. Инҳо сифатҳое мебошанд ки мо дар ин дарс гузаштем. дар ин ҷо дарси навбатии мо ба поён расид ва вазифаҳое ки баъд аз ин дарс мо ба шумо медиҳем. Якум, машқҳои китобро ба дафтаратон нависед. Машқҳои 15, 18 ва 20. Дуюм, машқҳои 21 ва 22ро мустақилона иҷро намоед. Ин машқҳоро мо иҷро накардаем, худатон мустақилона иҷро мекунед. Сеюм, бо машқи 23 дар бораи шаҳратон матн нависед. Чуноне ки дар байни навор фаҳмондем, бо он машқ, бо он сифатҳо дар бораи шаҳратон якто матн менависед. Чорум, машқи 19 ва 24ро даҳонакӣ иҷро кунед. машқи 19ро чуноне ки гуфтем, машқи ихтиёрӣ аст, аммо машқи 24ро бошад даҳонакӣ иҷро намоед. панҷум, калимаҳои навро аз ёд кунед. сифатҳое ки дар ин дарс гузаштем, онҳоро аз ёд кунед. дар ин ҷо дарси имрӯзаи мо ба поён мерасад. аз ин ки наворҳои моро тамошо мекунед аз шумо мамнунем. мунтазири дарсҳои нав бошед. хайр, то дарсҳои нав.